дар Ингушетия парвандаи як муҳоҷирзани тоҷик бо ҷурми ҷалби духтараш ба гадоӣ ба додгоҳ кашида шуд. додгоҳи ҷумҳурии Ингушетияи Федератсияи Русия ин муҳоҷирзани тоҷикро, ки духтари 7 солаашро ба гадоӣ маҷбур намудааст, баррасӣ ва бо моддаи 151 кодекси ҷиноятии Русия, яъне ба таври мураттаб ба гадоӣ маҷбур кардани ноболиғон, аз ҷониби падару модар ба 2 соли ҳабси шартӣ маҳкум намуда, илова бар ин 5000 рубл ҷарима кард. бино ба маълумоти прокуратураи Ингушетия, моҳи феврали соли 2019 ин муҳоҷирзан, ки шаҳрванди Тоҷикистон мебошад, духтари хурдсолашро водор кардааст, то дар кӯчаю бозор ба гадоӣ машғул шавад. бино ба набуди ҷойи кор ва манбаи даромад дар кишвар, наздик ба 1.5 миллион нафар шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия ва дигар кишварҳои хориҷӣ барои дарёфти ҷойи кор ҳиҷрат мекунанд. кам нестанд касоне, ки ҷойи кор ёфта наметавонанд ва ба сарсонию саргардонӣ дучор шуда ночор ба амалҳои нангин даст мезананд. аммо тӯли 27 сол аст барои пешгирӣ аз ин гуна амалҳои номатлуб ва коҳиши муҳоҷират ҳукумати Тоҷикистон ягон барномаи амалие рӯи даст надорад.